салом алейкум дӯстони азиз, шоми ҳар як қадми шумо ба хайр боша. алҳамдулиллоҳ ки мо хеле сарҷам шудем, хеле алҳамдулиллоҳ бародаре ки муваҳҳид ҳастанд, алҳамдулиллоҳ дар роҳи худо, дар роҳи ислом, дар роҳи мардуме ки муҳоҷиру ниёзманду яъне ки камбағал ҳастанд хизмат мекунанд, ҳамаро ба территорияи худ бигӯем ҷалб карда ҳастем. дӯстони азиз, имрӯз дар меҳмони мо ака аҷамистан баъзе суханоне дорад ки худаш мегӯяд, гӯш кунед. ассалому алайкум бародари азиз, тамошобинони иззатманд, раҳмат кардам ака ки даъват кардид дар барномат. дӯстони азиз, мо ҳамроҳи акай бобоҷон як бигем ба як фикр омадем, ба як хулоса омадем ки мисол чӣ хеле бисёри подписчикҳо, бисёри шахсое ки чӣ дар канали акай бобоҷон, чӣ дар канали ма, чӣ дар канали акай қори ҳастанд, аксарияташ 95% аҳли тарбия, аҳли илм, умуман шахсие ҳастанд ки аудитория ҳастанд ки чизои хуб ва нек ва фоидарасона масалан тамошо мекунанд бисёртар. Мисол чизои фароғатӣ камтар яъне истифода мебаранд. Ҳамин намуди маълумотҳо, ҳамин намуди барномаҳо барои мо дар кора. Мо ба хулосае омадем ки дар YouTube канали ман, дар YouTube канали акай бобоҷон, дар YouTube канали Қори Сало ҳадди ақал ҳар ҳафта ё дар як ҳафта як бор як филмҳои тарбиявии кӯтоҳмуддат, короткометражни филм ки шумо зиёда аз 100 та короткометражни филм дар YouTube канали Аҷамистан тамошо кардагин, дидагин. Мара дар нақшҳои ҳама намуди нақш, алкаш, одами хуб, дӯст, раҳзан, ҳама чиз дидагин. Масалан мехоҳем ки филмҳои тарбиявиро дар ҳамин се канал ба навор бигирем аз пас, то ин ки чӣ хел бигем каме ҳам бошад аз ҷиҳати маънавиёт, аз ҷиҳати таълими тарбия ба воситаи навор, ба воситаи видео ба самъи бисёр тамошобино бирасонем. Як касе як чизеро бигира, ҳаст я нафаре ки мисол як видеоро мемониш як соат мисол гап зан, як соат маълумот бидӣ, ҳичи намефаҳма ё ки намехоҳад тамошо кунад дар шиша. Ва ҳаст чизое ки мисол ба воситаи видео, изображение вақте ки дар оҷа чизе мешавад, одамон диққатша ҷалб мекунад. Медонам ин хеле одамонам ҳастанд. Масалан ки ҳамин чиз дар нақшаи мо ҳастай, дар нияти мо ҳастай. Иншоалло ки рӯзои наздик иншоалло мешавад. дӯстони азиз, хоҳиш мекунам дар тайми видео фикрҳоятонро бинависед ки оё мо ҳамин тасмим гирифтаги мо дурастаи нодурастаи давом бидиҳем. Иншоалло баъди бо видеоро баровардан ки иншоалло мебирояд бо давом додани мо хуб аст нест, яъне ки ҳамин чӣ мегӯям, шумо ҳасте ки мо ҳамин корро мекунем, ҳамин бе шумо яъне бе ҳамин одаме ки ютуб моро тамошо мекунанд, мо ҳеҷ интерес нест. Бале гуфтем русол ҳиндиё мегӯянд, не ва ҳамин хотир фикрҳоятонро обязательно бинависед, видеоро паҳн кунед, фикрҳоятонро бинависед, баъд бинависен ки масалан ҳамин филмҳое ки мо мекунем ягон хел сериал боша ё ки яъне ки филмҳои короткометражни боша ки маънош 2 минут 3 минут ҳамин хеле ё ки то камакак дуроз чӣ як корш мекунам 8 минут бигзарад. худо нигоҳбон азиз. Салом алейкум.